овозхони репсарои амрикоӣ Кенни Вест аснои зиёрат аз Ереван дар назди мардуми Арманистон ҳунарнамоӣ кард. Вест бо ҳамсараш Ким Кардашян, ситораи телевизионии амрикоӣ ки асли арманӣ дорад, ба Арманистон сафар кардааст то дар чорабиниҳои марбут ба ёдбуди 100-умин солгарди куштори дастаҷамъии арманиҳо аз сӯи туркҳои усмонӣ ширкат кунанд. Дар поёни ҳунарнамоӣ Вест ба ҳавзи об даромад ва ҳаводоронаш ӯро дар дохили ҳавз истиқбол карданд. дар шаҳри ҷанубу ғарбии Кветаи Покистон аъзои оилаи афроди беному нишоншудаи қавми балуҷ бар зидди идораҳои иктишоф ва амнияти Покистон эътироз ташкил карданд. эътирозгарон ин идораҳоро бо рабоишҳои ғайриқонунӣ ва куштори наздиконашон муттаҳам мекунанд. нирӯҳои амнияти Покистон ки бо ҷудоихоҳони балуҷ даст ба гиребон ҳастанд, ин иддаоҳоро рад мекунанд. дар шаҳри Кобул, пойтахти Афғонистон, як гурӯҳи тазоҳуркунандагон аз Созмони милали муттаҳид дархост намуд дар раҳоии 31 нафар ки моҳи феврал рабуда шуданд кӯмак расонад. мардуми рабудашуда аксаран мусалмонони шиамазҳаби қавми ҳазора буданд. силоҳбадастон дар ҷануби Афғонистон як автобуси мусофирбарро мутаваққиф намуда 31 нафари ёдшударо бо худ гирифтанд. ба дигарон иҷозат дода шуд то роҳашонро давом диҳанд. дар шаҳри Сараева, пойтахти Босния ва Ҳерсеговина, даҳҳо коргари як корхонаи нассоҷӣ бо талаби кӯмак дар пардохти имтиёзҳои иҷтимоиву беҳдоштии чандсолаашон ҷамъ шуданд. ҳайати коргарон баъди ҷамъомад бо сарвазир Фозил Новалич вохӯрд. корхонаи мазкур соли равон хусусӣ гардонда мешавад.